Як чизи дига гуфтам. Ҳамин наворо пеш кардӣ, ҳам наворот хурсандӣ ки зиқ. Рост шаву дар ҳамин ҷабали Нур аз барои худо дар ҳамин шаҳри Маккаем гап занем. Ҳамун наворое ки ман кардем ку, кардам, ҳамун наворо кардам ва розӣ шудем, рафтем, ҳамун наворо кардем ку. Бовар ки ихе 100% не, ҳазорҳо ҳазорҳо фоиз ман ҳамин хел наворои нохуб дар кардем. Чеҳраи шумо, дар ин чеҳраи риши шумо, дар ин тоқии шумо чеҳраи тоҷикам мебинам. Барои ҳамин коре кардам. Бобош, ҳамин ответ додан дар кор нестад. Ҳамин ответ бояд натӣ ягон инсона. Ягон гап безебат гуфтам, паношу ба худо, ответ нате, кори хита кун, наворо фақат. Бинандагони гиромӣ, инамин. Ина мо дар Ҷабали Нурем, дар шитр шитро даштаген дидӣ, дар болои шитр ҳаракат кардаистем. Ина о онҷо Ҷабали Нура диде, она дар пуштам диде Ҷабали Нура. Ина Ҷабали Нурда шитрода мерем, чикир чикир карда. Ина дидӣ, бобои ханда нигаҳ кунеда, дар шитр сувора. Якум бор дар ҳаётем дар шитр шиштем, бародаро, бовар ки хай шитр буда, шитр. Бовар кунед, ҳамин болои шитр хевен шита я роҳат дошта ба худча. Ҳамин шитрда мешинӣ, як роҳат дора. Алҳамдулиллоҳ, мена дар Ҷабали Нур дар болои шитро зури бар бидане ки на самом деле зур буда, зур. Худованд, дуруди Худованд бар шумо, бинандагони гиромӣ. Инак мо омадем Ҷабали Нур, ба ҳаминҷа дар шитро шиштем бо ҳамроҳи бобои ҳоҷӣ Муҳаммад, бо ҳамроҳи бобои ҳоҷӣ Муҳаммад. Бародаро, як гапту мегӯм, аки оли бисёр намефаҳмеда, ҳархи ҳархи ҳарчи мефаҳме. Ҳами бобои Муҳаммад, бовар ки инсони хуба, ба худо ба ҳеҷ ка кордор нест. Я айрӯзе ки шинохтамаш, медунумаш, тарки намоз намекуна, тарки намоз намекуна. Не ки дар ҳамин ютубаш фақат худаш видео мекуна. Ҳам хеле аста, ҳам хеле аста. Мега рост бишина, кай бугу. Ҳар кас барои худша видео. Ҳо, дар ютубаш худаш видео мекуна. Ҳамин илтимос, ҳамин бобои Муҳаммада ягон чиш наге. Ин ҳоз мо бо ҳамроҳи бобо ина ба ҳамин мустафедиш мега ки да ҳамин шавӣ ман худо мега мехезам, ая меҳр муҳаббатша мега мехезам Ҷабали Нур мерем. Ҷабали Нур Инам сар пои мекунем. пиёдами ҳар мо мерем. Ана шумо нигаҳ кунем, бародаро, нигаҳ кунем, хушру навора нигаҳ кунем. Ҷабали Нур аин поён раҳ рост кардагианд, ба ӯ раи ухе не, ихе раҳ рост карда, камтар дурая мақсад раҳ задагианд. Ҳозир мо мерем дикаса подробно съёмка мекунем, чӣ хел Ҷабали Нур мерем, чӣ хел буромадан дар ко, дар чанд қа вақт мебуроем. Мо соата бин. Соат ҳозир мебинем. Соата бин, соат, соата би, чандай соат? Ина соат ҷура Соат 9:24. Соат 9:24. Ина мо бисмиллоҳи раҳмони раҳим мегем, мерем. мешем. Ҳо, сунната ба ҷо меорем. Сунната ба ҷо мерем. Рафтем. Ина мо, бародаро, шумо фақат дуогӯ боше, иншааллоҳ. Ҳамин Ина мо бародаро, як рафтем. чиз дига гуфтанӣ ҳастем ки мо ҳамиҷа омадем, тоату ибодат мекунем. Аллоҳи меҳрубон моро ҳидоят кунад. Аки аиҷосу бояд ҳами суханҳои хуб бигем. Марам дар ҳаққи шумо, шуморам дар ҳаққи мо суханҳои хуб бигем. Иншоалло, ба амри Худо, чизе ки буд дар гузашта, гузашт, вай исмша ака хутун бинену боҳо битем. Барои ин бародаро. Ина мо рафтем, бардош, бо хушу бо диққама ҷои ҳамин нозукӣ нозукиша ба навор мегирам. Ина рафт. Рафтем, ина мо рафтем. Ҳамин. Ина бародаро, уже мо уже ина бисмиллоҳи раҳмони раҳим гуфтем, сар кардем уже раҳ. Инами хеле раҳ дидӣ, чӣ хела ҳамвори хушрӯ кардагиана бобо, бобош, ина. Ҳамиҷарам мешида мошин хати. О, бобое, ҳамин осмонаш як аҷоибот ая. Бахел осмонаш як хеле хуб оромӣ шуд мета. Ҳам оромиш, ҳам як боду ҳавои форам. О, боду ҳавои форам. Мефорад ки бигардам ҳамиҷа, Ина, диди? бигардам, гир бигардам. О, айрости ана ҳамун магазин дир раҳ мешава, бобо. Нигаҳ кун, барои аиси буромадан, нигаҳ кор, истобухӣ, нигаҳ кун, аиси буромадан. Раҳи майдан. Аиси буромадан барои региай. Ана аиси бо раҳи борики лестницагӣ кардагиан, осон кардагианда мақсад. Ако осон нест, дака ова бида гиҷоҳай. Нишеви бадава и хеле ступенька. Хай рафтем, мерем майда. Ина мо ов харидем мақсад. Время рам хе нигаҳ мекунем да ба ҳазури хеле майда майда ка мерем. Зикр карда. Ина пушика нигаҳ кун. Ина пушика кабида иҷа. Хо. Рафтем. Мерем. Ана бобой хан ҳозир на як пролёт бурмадем. Фаҳмидӣ? Як гардиш. О, як гардиш нигаҳ кун. Якта, дута, сета, чорта, панҷта оли усулиш номаълум. Панҷта то таки уҷай оли. Фаҳмидӣ? Ина панҷта навол на панҷта омадем. Якта омадем на. Соатҳо на. О, рафтем, мерем, мерем. Ана бобой хан уже се пролёт бурмадем, ҳа? О, сета бурмадем, иня мерем чорта, панҷумш датай ҳо на. Панҷум усул кана. Хо, датай ҳамун чӣ мерасем? Ҳо, ана чуроғи вая. Олоя меброем. Ана ол мо нам ҳами қадар омадем. Соата нигаҳ кун. Ани илам шура дидӣ ба қувваи света. Қувваи чӣ? Ба қувваи батарея, ба қувваи автоб қатия. Автоб. Хай тамом мерем ина бо. Мерем иншоаллоҳ. Зикр карда мерем. Бисмиллоҳир раҳмонир раҳим. Рафтем. Аллоҳ алҳамдулиллоҳ мерем. Бобой хан. Ҷон. Бобой Муҳаммад, ҳоҷи Муҳаммад нигаҳ. Ин раи кӯҳнагӣ ай, фаҳмидӣ? Хеле меомадӣ ку, ана ки нигаҳ кун. Ин иҷа уже раҳи нава, ина. Раҳи нав шид. Ина мо дар расидем, дидӣ? Бениҳоят осон шудайда, осон шуда. Ҳамиҷа, раҳи кӯҳнагиро нигаҳ кун. Хай рафтем, ҳаракат мекунем. Вақт чанд қашид, вақт аби? Вақт ҳозир мо то ҷои раҳи наву кӯҳнара медонӣ дар чанд вақт омадем? Дам гирифта, дам гирифта. Дам гирифта. Е? Ай. Медонӣ чанд? 30 минут. О, 36 минут омадем. 31 минут. 31 минут, а? 31 минут омадем. 31 минут омадем анҷа, рафтем. Салому алейкум ина бародаро. Мо ба ҳамун қуллаи баландтарини баландтарин ша омадем, а, бобош? Ина. Уна Маккара дидед ҷо? Болош расидем. О. Бобо хан медонӣ чӣ? О, онҷо дидӣ? Ана онҷо ҷои шарфнишонзанӣ ҳаст. Фаҳмидӣ? О. Ана онҷо даҳай. Эҷа ҷабали нар, ҳо, нука дидӣ? Да онҷо ҷои баҷошавӣ шай, баҷо шидагӣ ҳаст. Да ҳамонҷо баҷо шидагӣ ҳаст. Ина. Ҳамаш ҳамиҷа. Инҷа я сураи Иқра вайшидагӣ ҳаст. Инҷа ҷабали Нура аввалин бор Қуръон да ҳамиҷа нозил шудага. Бисмиллоҳир раҳмонир раҳим. Мега иқро бисми роббика ллази халақ. Мега ки бихон, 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 мега. Аввалин бор ана ҳамиҷа рӯза, ҳамиҷа дар тамоми кураи рӯи замин ай болои ана ҳамиҷа ҷорӣ шудага. Қуръон, о, ҳозир мерем ҳамун ба ҷои аслано шава съёмка карда мерем бародаро. Съёмка карда рафтем. О, рафтем ина. Ина бародаро дидем. Бобо шоли бес. Ана ки и боло боло миой. Рафтем. Боз сини поён мехоҳам, медуни, а? Рафтем, боз сини поён мехоҳам. Иҷа беҳад ба фирм одам бисёр аст, беҳад. Беҳад одам бисёр аст. Рафтем. Ина ай боло бида бобош, диди ина ҳаста. Ҳо ана ҳамун ҷода ҳай уна. Диде бачо? Ана муҷа уна рӯшания диди? Да ана муҷа вай шида баҷо шуда меистода. Очра дай ҳозир унҷо. Мера дар ракъат намоз мехоне очра дай. Ана ми ҳазрат Ҷабраил алайҳиссалом да ана ҳами осмон хича поли нишон додага ба ҳазрат пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам. Инҷа да поли хича нишон метаҳад. Ина. Ай мушрикои Макка Макка де чанд қадр меомада да ана инҷа ба ҷо мешида. Ина. Ина Маккара бинед. Дидем Маккара. Ина соат. Ина бародаро дидем. Ҳоҷӣ рафтем. Ҳоҷӣ Муҳаммад рафтем. Рафтем. Ия бе, бобои хан нигаҳ кун, нигаҳ куда. Ҳоҷӣ нигаҳ кун. Ин миҷа нигаҳ Макка дар тай поға мегӯям. Нигаҳ кун, чихе, ки чихел аҷоиб буланда, дидӣ? Ҳамҷа чихе мехоҳам бидаю. Ба қувват бидайда. Ҳо, онҷо ҷамарото ҳамҷо шайтона сар мезанӣ ку анмуҷа даҳай, ҳо анмуҷа. Ҳо, онҷа ҷой ба ҷо шаиша ку, ан инҷа Макка. Ина. Иҷа Ҷабали Нур, тепаи ҷои нузули Қуръон. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Хай бародаро, ҳамаи ҳамин ба хотири шумо ки шумо бубинед, беҳад заҳмат мекашӣ. Ҳамин як соат айку бобош. Ҳамин як соат мебро, як соат мефурӯй. Хе дам гирифта, дам гирифта, эҳтиёт ки нағалтӣ. Иҷа охи ака хай иҷа намоз мехонда, хай дар ка намози нафр мехонӣ мерай, а? Ин ихе медрой. Ихе медрой бобош. Ин ай шкофи омадасан дидӣ? Ҳеҷ ка наомадаиста? Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Рафтем. Чихе медрой? Дидӣ чихе? Мегӯй намедром, хе вақте меояй ку кушод мешавам иҷа. Ина. Ина спокойно мерай дига. Ай ҳамин ҳазору чанд сол шид? 1446 сол шид. Ина ҳамин хе дигаргуна мешава и санго. Худовандам қасангои ба қувват. Ин меора биқа бобои қанд, ин меора ма. Мебинем я Аллоҳ ҷумъа ҳазрат пайғамбар расида. Фаҳмидӣ? Саллаллоҳу алайҳи ва саллам. И об ба таш мерад. Надурма нағинҷидӣ. Ага ҳам мебинед чӣ меғинҷӣ. Иҷа ҳазрат пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ёшак буда меомад. Ина. Ина диде бачо. Ина омадаиста. Мушрико меомада иҷа. Оллоҳ ҳам мардуми Покистон чи ҳам қағайҷӣ мекунанд. Бовар кун. Бира бобош. Ҳоз на бачаҳо нишонтон мекунем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ҳа боло мебро. Диде бачаҳо. Ҳози бесте. Ина. Ина. Диде. Ина. Ба ҳамҷа тушаш меварда занаш. Ина. Salat no abi salat no. Salat no salat. Allah. Yallah hacı tamam yallah. Ай усо ча биге бача. Ай ужа иҷа меброян мардум. Ай усубра. Ха кам ҷара қапта. Омада ҳамиҷа. Ина мо дар моҳи Рамазон ҳамиҷа. Ина бародаро дар Ҷабали Нурем. Аввалин бор Қуръон дар ҳамиҷа нозил шудага. Аввалин бор ҳами хе ина Қуръон ҳами ки ҳо ҷорӣ шудага дар тамоми кураи рӯи замин. Алҳамдулиллаҳ. Бо дар ҳамин моҳи шарифи Рамазон ина Худованд моро муяссар кард ки дар моҳи шарифи Рамазон ҳаминҷа омадем бародаро. Бобош бидро ака медрой? О, биё бихун бихун. Мунак. Сангора бха, сангора қапидагия медуни, а? О, бха. Бихун, бихун. Ният нак, ду сажда ки дуо ки тамом. О, биё иҷа намоз вай нест. Сажда ки дуо ки бирем. Дуо ки, дуо ки фақат. بیا حاجی، حاجی بیا. بیا حاجی برو تپشکو تبگی برو کی وقت رفت دش تپشکو تبگی نمیخه برو تپشکو تبگی سر نزنم خی اوستا کی برو اوستا کی برو هم خی برو. سلام علیکم برادر، یک گوی دیگه این ما اومدیم جبل نور با همراهی حاجی محمد اینا زیارت کردیم الحمدلله. جبل نور اینا دیدی حالا که میخوام میریم میریم بیاین گفتنی هستم بیاین دلتون ملایم شود باور که رحم دل میشین کینه و کدورت از دلتون میروند. بیاین این جاهای مقدس، جایی که پای پای رسول الله صلی الله علیه و سلم، دستای مبارک صلی الله علیه و سلم، سجده محمد صلی الله علیه و سلم در جای شده، در اون جای هم مکان مقدس سجده کنیم و دل رو پاک کنیم، کینه رو از دل دور کنیم، کینه و بدبینی و پسدنی رو از دل دور کنیم. ای برادر، دنیا دو روزه، اومدن اومدن رفتن فکر کردن. اینا برادران عزیز، ما با همراهی حاجی محمد بابای قند قطی رفتیم همون جبل نور. خیلی با نوارد اینا خطو دیدین، اینا اومدیم با هم اینجا، اینا با هم پیش ترورا اومدیم. کو چند ساعتی؟ حتی کنی شومته؟ اینا اینا 23:40 23:40 21 24 بود. اینا خطو حساب کنید که چند مهلت ما رفتیم، چند وقت یک اونجا رفتیم و خیلی تماشا کردیم، اونجا ذکر کردیم، شیشتیم، با نوار کردیم، بود نماز خوندیم، اچرت بود. اینا اومدیم یک یک احساسات دیگه دور اومده. اگر باور کنید چی داری؟ همین جبل نور رفتم از زیارت کردم اومدم، همین خیلی وقتم خوش، همین خیلی عصبم آرام، همین خیلی دلم ملایم. من عموما از دوره کودکیم وقتی که نماز میخوندم آرام میشدم، دلم ملایم میشد، وقتم خوش میشد. وقتی که یکم نماز قضا میکردم یا که همون نماز دیر میکردم قضا میکردم زیق میشدم. انا یک چیز دیگه بابا خان، همین نوارو پیش کردی، هم نوارو خرساندی که زیق راست شد بود. همین جبل از برای خدا همین شهر مکه هم گفت اینا همون نوارایی که ما کردیم کو کردم، همون نوارو کردم و روزی شدیم رفتیم همون نوارو کردیم کو. باور که این که 100 فایز نی، هزارها هزارها فایز ما پشیمان هستم که همین خیر نوارو ناخوب کردیم، هم که خلق همین نوارو قبول نکرد. نه برور کی بابای خان که در چهره شما، در این چهره ریش شما، در این توقی شما چهره تاجیک هم میبینم. برای همین کار کردن نکن که همه جا فقط رحمت بویم، فقط همه رحمت بگه، لعنه نه رحمت بگه. برای همین هم جوس برادرو کدوم که ما را میبینه همین آره دست التماس داشتن نکنه بابای قند همین جوس ان شاء الله فقط نوارای خوب میکنن. اگه کیا به خطا خیلی خطا کردیم و ما شید خیلی که نمیدونم چی خیلی کار شید اجازه ان شاء الله با امر خدا در هر نوار میگم که کدوم را ما رنج یونده باشم، هیچ کار رنج یا ما همورا نه باباش یا اشیب کجا همین اتوی دادن در کار نیست، همین اتوی باید نتی یگان انسانا گیام گفت بیزه بود گفتم پنوشو با خدا اتوی نتی کار خطا که نوارو فقط خوب کن در کار. این امین الله هم تایگاه باشه برادرو نوار آینده اجرا کنه ان شاء الله که ما سفر به مدینه داریم. بره برکه. ماشاءالله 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 ماشاءالله.